ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардани пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, хоҳем ки реклама намода, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза мо қабул кардем дӯстони азиз мошинои ки ҳаргуна аст, ки нархҳои ҳаргуна ҳастаи Opel Vectra солҳои 94-95, ҳастаи тракторои T40 ҳастаи комплектаи, ҳастаи мопеди фурӯшӣ ҳастаи ки Hyundai Avanta солҳои 2011 ва ҳастаи Daewoo Nexi солҳои 97 дӯстони азиз, ва ҳастаи BMW F10 ҳастаи қабул кардем дӯстони азиз, ва ҳастаи Porter D ҳастаи солҳои 2006 ва ҳастаи станоки собунмебарвардагӣ ҳастаи ки станоки аппарати собунмебарвардагӣ ҳастаи, ва ҳастаи Mercedes-ҳои Zaych дӯстони азиз бо нархи арзон ҳастаи, ва Opel Caravan бо нархи бениҳоят 9000 сомон ҳастаи, ва ҳастаи дӯстони азиз Daewoo Matiz ҳастаи дӯстони азиз, ки Daewoo Matiz ва ҳастаи Toyota Vitz ва дигар маркаи мошин ҳастаи ки бо нархҳои арзон қабул кардем, ва курси имрӯза 116 сомону 5 дирҳам. мегузарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегузарем ба аввалини мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастаи бадрон ки сайстайнои беҳтарин, соли бароишаш 1994 ҳастаи ки сӯйфуриш газ бензине, мотори 1.6 литре, коробкаш механикае, ҳолати мошин мега беҳтаринае. мошин хадавои кардагӣ, салонш тозаакае, люк дорад. мошин мега камбудиш ки якчанд рӯз камтар краска талаба мега, дигар ҳамарош мега 100%, ҳамин хелам ҳайкада гашта мешавад. опшин созае, опшин ада ҷо барои бузург шидан. 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, балоношам нав ҳастаи, алишам мега мешава мега, алишна мешава мега тоқа суми холӣ катем. нархи мошина мега 25000 мегоем, бо муомилаи хуб мега мекунем. мошина ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш, шаҳраки Кирфи сеюмда. 94 сола, хеле свето дӯстони азиз, балоношам ҳолати корӣ ҳастаи, салоношам тоза ка, 5 моҳ ҳуҷҷат, тоқа суми холӣ. мошин дар шаҳри Бухтар дӯстони азиз, ноҳияи Вахшда, шаҳраки Кирфи седа. люк салоношам тоза ка. Vectra сайсеш идеални. хоб, ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оидаи мошини шумо агар хоҳем фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳои билайншонаи прамои кор мекунад, занг занем, маълумотои пурраша гирем. прамои рақамҳои билайна 24 соат кор мекунад, метавонед ки занг занем, маълумотша гирем. ва шахсоне ки дӯстони азиз ягон мошини фурӯшӣ доред, ки ягон хона, замин, квартира хоҳем ки реклама мондаанда, маромад сурат маълумотша дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дора рӯй кунем, мо рекламада мемонем. ва лайкҳо разанед, навора дӯстони азиз, та охираш тамошо кунем. мегузарем ба дигар мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Hyundai Avanta ҳастае ки соли бароишаш 2011 сол, сӯйфуриш бензини холӣ, мотори 1.6 литре, коробкаш автоматаи, ҳолати мошин бадрон беҳтаринаи мошин то охири моҳи ноябр мегад ҳуҷҷат дорад. салоншам тозаакай, кондитсионер, электробакей, дӯстони азиз, мултирол опшин, сидинё лиф опшин, мошин ҳамаи намуд комфорта дорад, кожни салонае, ва алишам мешавад ба ягон Opel Sedan, болоиш сумамтир мешавад. дӯстони азиз, мошин сумаки нархш арзони 90000 сомонӣ аст, бо ягон сумша мегад арзон мекунем. нархи мошинам 90 тамон, нархи арзон мошини сайсени вагонае, ҳама хеле сайсен дӯстони азиз, ҳам хеле нарх солош 110 кам нестанд, опшин 100 таам. хоб, мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Кушониё, дӯстони азиз, яъне ки навбаҳорда 90000 сомон аст, боз муомила мекунам. ва Opel Sedan кати мегад болои сум алиш мешавад, бо опшин ягон вариант бошад пешкаш кунем. балон пашка, салон тозак, дискови заводской, кондитсионер, ҳамаи намуд комфорт, мошин опшин идеални. якумаш рақамҳои Мегафон дастии ахираш шассеи кор мекунад дӯстони азиз. дуюмаш рақамҳои Россия, инашта WhatsApp дорад ва кор мекунад. ҳуҷҷат дорад, балон нав, салон тозак, опшин мошин идеални. 90 бо савдо дӯстони азиз дар назди капоти мошинае. баравад алиша гуфтем ба Sedan дӯстони азиз пешкаш кунем, ва шахсон ки мехарен занг занен. ва кадоме ки ҳамин навора тамошо дорад, агар шумо дам агар ягон мошини фурӯшӣ бошад, ки хона, замин, квартира хоҳем ки рекламада мондаанда, маромад сурат маълумотша парамои тоқа дар WhatsApp рӯй кунен. рақамҳо барои реклама кардан 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорад, маромад рӯй кунед. мегузарем ба сеюм трактори фурӯшӣ. дӯстон, трактори фурӯшӣ ҳаст ки боз якчанд чизи дигам дорад, ки ҳамашон комплект ва отдельно фурӯхта мешаванд. трактор T40 ҳастае ки солша нагуфтан, ҳолаташ мегад беҳтарина. трактор мегад хелае ки дасти як одамда гаштесае. трактор тилишка дорад дӯстони азиз,
5-6 намуд мегад чизил дурустон азиз дорад ва пулукам дорад мегад гандум кутакам мегад дорад дурустон азиз ва ҳастай чапарошам мегад ҳастай хуб тега ҳастай мегад бо тега аделна хо балони тоҷирон ҳастай мегад балони калони тоҷирон ҳастай адели мегад фурӯхта мешавад нархаш мегад 6000 сомонӣ ҳастай ва ҳастай таврӯзии яктонага ҳастай мегад ва адела мефурӯшад мегад адели нархаш 7000 сомонӣ ҳастай бо тега ҳастай мегад чи падёмик ҳаст ки падёмик барои хадавот ва барои матоъ кардан аст ва нархаш 10000 сомон аст ва трактор хати тилишка пулук мулук иёш кати ҳамашо кати нархаш 65000 сомон аст боз муомила арзон мешавад ва ҳамаи чизое ки мо номбар кардем қарор доранд дар ноҳияи балҷон фақат трактор мисол тилишка пулук мулук инам хеле чизое ки мисол қати чизилош ҳамаш комплект нархи 65 ва таврӯзуе ки мисол балони тоҷирон обши чизое ки мо гуфтем иёш адельния нархошона гуфтаем метавонед бо навора ахиката тамошо кунед дӯстони азиз ва вариантҳои алишам ҳастад дӯстони азиз ягон мошини Toyota бошад ягон Toyota Vitsa ё ки ягон Toyota Suzuki ягон мошиное ки арзонтар бошад алиш мешавад ки болоиши бо суман агар бошад план метиҳанд мисол ки муқоиса карда маслил карда мисол чӣ мекунанд хоб қарор дода ноҳияи балҷон нархш мега 65000 сомон аст тракторам комплект чизо нархаш 65 ва якумаш рақамҳои дастии ахираш 4433 дуюмаш рақамҳои тисел марҳамат дигар маълумотша гирем мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Toyota Vitsa ҳастай баъдрон ки соли бори 2010 сол ҳастай ки сӯифориш газ бензине моториш 1.5 литре коробкаш автомате ҳолати мошин мега беҳтарин мошин кондитсионердор электропакет дӯстони азиз старт стоп мотори 1.5 аз Corolla дӯстони азиз коробкаш автомате ҳолати мошин баъдрон беҳтарин мошин салон тозака дискалкои фасон светои сафед нархи мошина мега 59000 мега бо арзон мегад мекунем мошина ниҳол қарор дод дар шаҳри бухтада мошин идеалния задни камера ҳамаш кор мекунад монитор кондитсионер ва дигар чизҳои лозимӣ 59 та бо муомила дорад ягон савол бошад ягон маълумоти иловагӣ оидаи мошин шумо агар хоҳед фаҳмидам парамои рақамҳои соҳибшуда метавонед ки занг занед маълумоти аниқ ва 100% гиред ва шахсоне ки ягон хонаи фурӯшӣ доред ё ки замин квартира мошин ягон техник аппарат мо реклама мемонем метавонед ки дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо Telegram дорем чизе ки барои фурӯхтан бошад роҳӣ кунед мо рекламада мегузорем хоҳиш ки лайкора занед фаромӯш накунед наворатон азиз дар WhatsApp ботон падишаш кунед мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай ки Daewoo Nexi светои намхали серебристи металлик соли бори 1997 ҳастай ки сӯифориш газ бензине мотори 1.6 литре коробкаш механика ҳолати мошин бадрон беҳтарин мошин нав мотор кадаги ҳастай балошам ҳолати кори аст салоншам тозака мошинча мегад нахадай моторш нав кадагӣ нархи мошина мега 12000 мегем бо арзон мегад мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда 12097 сол бо муомила дорад парамои рақамҳои мегафони ҳисобишона дар рақамҳошон WhatsApp доранд хоб кадоми шумо ки Daewoo Nexi мехаред занг занед маълумотҳои 100% ва аниқша гиред дӯстони азиз кадоме ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқули шакли наёфта боша барои харидан нархи навош агар шумо даки мувофиқ наомад мисол вақти занг задем метавонед ки дар комментария нависед ки чӣ хел маркаи мошин ба шумо лозим аст мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем шумо мақсад ки кӯшиш кунед ҳамин лайкора худи ҳозир занед фаромӯш накунед ва кадоме ки мисол мошин хараем тоқа дар комментария номи мошинча нависед мо албатта пешкашаш мекунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Hyundai Porter D ҳастай баъдрон ки Hyundai Porter D соли бори 2006 сол ҳастай ки сӯифориш дизелай коробкаш механика ҳолати мошини баъдрон беҳтарин мошин идеални сайсири нархам нархи арзонае Hyundai Porter D 2006 дизел коробка механика ҳолаташ беҳтарин мошин ҳуҷҷат техпаспорт ҳамаш ҳастай кузов тоза балол пачка ва салоншам тозакай замонавия дӯстони азиз нарша мега 78 та мегем бо мега муомилаи хубам карда мешавад нархи мошин 78000 сомонӣ аст бо муомилаи хуб дорад ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Исароушада мошин як дастгаштагаи ҳолати беҳтаринае якумаш рақамҳои дастии ахираш 0888 азиз дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 4525 ишта WhatsApp дорад мошин дар шаҳри Исароушад 2006 сол Porter D идеални состояние дӯстони азиз тоқа мегад суми холия мегад срочная бо арзон мекунем мегад марҳамат дӯстони азиз мошинча кузов тоза бо арзон мешавад метавонед ки занг занед маълумотҳои 100% гиред нашуд сумуш арзон мешавад марҳамат худи ҳозир занг занед
мегзарем ба ҳафтум техникаи фурӯшӣ. мопеди фурӯшӣ ҳастае баъдро ки мопеди фурӯшӣ ҳастае ки российская соли боришаш 2019 сола мегӯяд нав ай Москва мегӯяд овардем. идеални сасяни соли пробегшам мегӯяд вообще камай соли 2019 соли моторуш мегӯяд 50 кубай мопеди фурӯшӣ дӯстони азиз. ягон камбудӣ мегӯяд надора ҳамаҷош мегӯяд 100% ҳастае российская дӯстони азиз ай Россия мегӯяд овардагем. ӯ мопедое ки дар мисол дар Хитой аст дар Тоҷикистон Хитой аст и ӯ нестае кадоме ки мисол амира амхали фикр мекунад мегӯяд соҳибаш илтимос хубаш занг назана и российская тамоман дига чизае яъне ки идеални камин чизаш комфорташ дига хелае нарша мегӯяд дӯстони азиз ҳамагӣ 6000 сомон гуфтесиянд бо ягон сом шумо мегӯяд арзон мекунем ва қарор дорад дар ноҳияи Фархор деҳаи Ғалабада нархи ҳамин мопед ҳамагӣ 6000 сомонӣ ҳастае мопеди дӯстони азиз идеални сасяне ҳама чира дорад сигналу поворотники обшӯ ҳама чира дорад ҳамин комплектатсияш дӯстони азиз зури бадае российская бе ягон тариф. хоб рақамошон ҳаста рақамои тисел промой кор мекунад дар рақамошон ватсап дорад кадомтор оиди ҳамин мопед агар маълумотои зиёдтар агар шумо хоҳед мисол фаҳмидам шумо занг заре ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва ягон сум арзон мекунам. мегзарем ба ҳаштум техникаи фурӯшӣ аппарати собун мебурордагӣ ҳастае баъдро ки станоки собун бурорӣ. дӯстона дар як соат мегӯяд то 400 дона мегӯяд собуна мегӯяд мебарора мегӯяд дона дона собун мақсад обшим станок мегӯяд беҳтарин ҳолат дай як соат мегӯяд то 400 тара мебарорад собун мегӯяд соҳибош. хоб қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ нархаш мегӯяд 10000 сомон ҳастад. дӯстони азиз ҳамин маълумотош хеле камтарак ҳастае шумо агар оиди ҳамин станок оиди ҳамин аппарат агар шумо маълумотои зиёдтар хоҳед агар фаҳмидам занг занед ба шумо фаҳмода медиҳам ва нархаш нархи арзоне ҳамагӣ 10000 сомон ҳастае бо мегӯяд муомилаи хуб дорад қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ станоки собун бурорӣ ҳастад дӯстони азиз як соат мегӯяд то 400 дона мегӯяд мебурорад. хоб дӯстони азиз ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ якумаш рақамҳои мегафони дастӣ ахираш 5757 дуюмаш рақамҳои вавилон ахираш 5754 ишта ватсап дорам бара ман занг занед бо арзонам мешавад чӣ варианти алишдор ино ки мехаред ягон саволтон бошад оиди аппарат ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам сироҷ шуда метавонед занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ BMW F10 ҳастае баъдро ки беҳтарин ҳолат дай BMW F10 соли боришаш 2012 сол сӯишфурӯш бензини холӣ объем мотораш 2 литра коробкаш автомата ҳолати мошини баъдро беҳтаринае мошин кондитсионер электропакет ҳамаи намуд комфорта номерош транзитае нархи мошина мегӯяд нархи арзон гуфтасан 110 000 сомон ҳастае дига арзон мегӯяд намешавад нархи ҳамин хучун 120 130 150 ҳастае ака нархи ахироншо 110 тамондаем қарор дорад дар ноҳияи Фархор қишлоқи Арчада 110 нархи ахиронша мегӯяд дӯстони азиз беҳуда мегӯяд норад накунем тоқа суми холия мегӯяд алиш намешавад дар ноҳияи Фархор. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобишон дар рақамошон ватсапам дорам мегафон кор мекунад бо ватсап дорам моторш 2 бензин 2012 сол F10 кадоме шумо ки маъқул ҳастед марама занг занед маълумотша бо худтон аниқ карда гирем ва кадоме ки мошини фурӯшӣ доред ё ки хона замин квартира хоҳед ки рекламада монданда марама дар рӯи экран номерро мемонем метавонед ки сурат маълумотро дар ин ватсап боло буда 20 дарои кунем мо рекламада мегузорем лайкро занед наворо то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳуми мошини фурӯшӣ мерседесои Е-класс ҳастае баъдро ки мерседесои зайчикаи соли боришаш 1995 ҳастае ки сӯишфурӯш газ бензине мотораш 2 литра коробкаш механикае мошина мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ мегӯяд қарор дорад дӯстони азиз мошин заводскои дискаҳо краскашам мегӯяд заводской хеле капоти ақибаш камтар лакаш пайдагӣ будае 4 электропакет ва дигар намуд комфорту коробка механика нархи мошина мегӯяд 33 000 мегӯем бо арзон мегӯяд мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда 33 000 ҳастае боз муомила ва савдои хуб дорад. хоб промои рақамҳои тисели ҳисобишона ягон савол ягон маълумоти иловагӣ бошад агар хоҳед шумо фаҳмида метавонед ки аз ҳамин рақам маълумотро гиред ва арзонам мешавад марама. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи караване ки соза фақат як краска мекунед тамом нархш арзон Opel Astra дар кузофи караван соли боришаш 1992 ҳастае ки сӯишфурӯш газ бензин мотори 6 литра коробкаш механикае сайсани мошин мегӯяд нахада фақат ки як краскаш мекунед тамом мошин инқадр кор дорад яъне кас мечази кори мошин нахада моторшо мегӯяд соза дӯстонад кузов мегӯяд тоза фақат ки немихали як обшим як краска ҳамин кузов ҳамаша як обшим як краска мекунед ин инқадр кор дорад
нархи мошин сони ҳамагӣ 9000 сомон аст. Бо ягон сум арзон мегӯяд, муомилаи хуб мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомида. Нархи мошин 9000 сомон аст. Инем хеле светои вишнои олучаги расход, краска бо хай маълумотои пурра аз рақамошон сон азиз. Рақама мегафони соҳибшон барама гирен, занг зани маълумотша гирен. Касе ки мошини хона дора реклама кардан хоҳад дар мақсад дар канали мо, рақама дар болои видео аст. Барама дора реклама мекунем. Ин буд навори имзои мо. То видеои